Салом алейкум, дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафахон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад, дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза, бародаро, ана ин хона як 10 слой эмульсия задагӣ, ба сӯнош краска масляная ина хезонем, таварқати задем. Ана эмульсияи зард, сафед, кабуд, ина сабз, се чор слой эмульсияй. Инҷа ҷои печкай нав ремонтша сар кунем, кандем ҳамаира. Ина нигоҳ кунем, мазид кунем, ҷои чапаштагиша клей кафел хати. Хулоса, ремонт мекунем, амира пешкаши шумо мегардонем. Дастгирра фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешавем, бародаро. Айнами угол сар кунем, инҷа ҷои печка меояд, клей кафел задестем иҷара, бародаро. 90 паҳмиш омадагия, баландишам 90-ай. Серият бараки, серият боло задагиам, кафелҳо 30 ба 30-анд. Истинаш чорят меояд, таашам хел. Ана шпаклёвкара сар кардем, грунтовка кем, рости шпаклёвкара нав аями угол сар кардем. Ина чеха ҷои клей кафел задагия, то инам иҷара омадем. Ана дальше кафел задесай. Хай, бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Видео дар имо, WhatsApp поделиться мекунем, бародаро. Ва касоне дар ҳам ремонтҳо маъқуле, метавонед дар WhatsApp, дар номерои болои экран мондагӣ бинависонед. Нашоти нархи наво суҳбат мекунем, ки ҷои нархҳо туғрӣ бигира, ремонтам мерем. Ина, бародаро, галаш партофтем, гали цвети шоколадный. Ана кафели ҷаша задем, полный тамом кунем. Плинтусошам задем, ина тахтона метова, потолокша сафед кардем. Ана ҳозир тарай росӣ лак задем, созқоқ нашуда, ба ҳамин хотир навор кардем. Ана мақсад мо иҷа дароз наместем, ба ҳамин хотир навораш кардем чизавой. Ин хона хай ҳолша дида будем, чӣ хел буд, ҳама кандаги ҷазир буд. Инҷа шама мехел, ҳамаро канда будем, краскаша полный тоза кардем. Баъдан ина полный ремонтш кардем. Хушрӯ. Касоне дар хел ремонтҳо маъқуле, метавонед дар WhatsApp бинависонед, нашуд нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷое дар нархҳо туғрӣ бигирад, ремонтам мерем, бародаро. Дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва касоне меҳмоне дар канал обуна мешавем. Ва Худованд ҳар як шумо нигаҳбон бошад то наворҳои ояндаи Сафахон ТВ-ра, бародаро.